ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 27 апрели соли 2021 мебошад. 1000 рубл 150 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 14 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. ва дӯстони азиз, дар каналмон аллакай зиёда аз 10 000 подписчик ҷамъ шуд. раҳмати калон, мо аз шумо хеле миннат дорем. барои ҳамин тасмим гирифтем ки як рӯз пас неву, балки ҳар рӯз танҳо як ҳафта видео брорем ва насиб охири ҳамин ҳафтада, яъне бегунии шанбе, навор оиди кредити хона, яъне ипотека дар Тоҷикистон брорем. барои ҳамин ҳатман дар каналмон подписатсия кунед, то ин ки аз наворҳои нав бохабар бошед. дар ҳамин навор лайк монед ва ҳамин видеоро то охира тамошо кунед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштак бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роя кунед. агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. сар мекунем якум каксида замини фурӯшие идоф аз ноҳияи восе. 8 сотик замин мебошад дар ҷамоати Худоёр Раҷабов, маҳаллаи Пӯшёни Поёнда қарор дорад. фундамент рехтагӣ, об свет дора, мактаб, масҷид наздикишда, ҳуҷҷатош 100%, нархаш 35 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. якхонага квартира дар якум ошона, бинои советӣ бо масоҳати 30 метри квадратӣ. қарор аст дар пахтакор бо ремонтай. нархаш 150 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. аз автовокзали шаҳри Душанбе бисёр хоҳиш карданд. марҳамат, духонага квартира дар дуюм ошона, бинои советӣ бо масоҳати 36 метри квадратӣ. и якхонага будагия, духонага кадагианша. нархаш 225 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. қарор аст дар автовокзал Ҳувайдуллоева 113/3, квартираи 222. хона бе ремонт мебошад ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. 6 сотик замин, 2 дар хона. қарор аст дар маҳаллаи Ғайрат бо ремонт мебошад ва хона соҳиби хона мегӯяд ки хона ба зарурӣ фурӯхтестам бо нархи арзон. дар пеши хона ҳамавақт оби равонай. дар ҳавлӣ качалка часпондагӣ, евромонтаж кардагӣ. як хонаш тайёрай, коридор қатӣ, як хони дигааш толка штукатурка кардагиай, баняшам дарунда кардагӣ, пака тайёр нестай. хона ай дарозаи Ғайрат 700 метр дарун мерай, бо мондагиша ай пеш мебинӣ. харидор боша, маслиҳатам мешавад. чӣ гуфтем? нархаш 165 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. духонага квартира мебошад дар бинои новостройка бо масоҳати 43 метри квадратӣ. ишам якхонага духонага кадагианд. нархаш 138 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. алишам мешавад. рӯ ба рӯи магазини Баҳорда қарор дорад дар маркази шаҳри Кӯлоб. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар 18 ошона, бинои новостройка бо масоҳати 46.5 метри квадратӣ. хона бе ремонт мебошад. коробка
дар бинои 21 ошшонага ҷойгир аст. айни ҳол сохтмонаш рафтестай ҳамин назди циркда чихе ки дар сурат дидестен худи биноя сентябри соли 2021 месупоранд. дом назди роҳи калонда ҷойгир аст. нархаш 217 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. квартираи фурӯшӣ аз шаҳри ҳисор, яхонга квартира дар дуюм ошшона бинои советӣ бо масоҳати 25 метри квадратӣ. нархаш 140 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хона дар назди беморхонаи Калон дар шафати автомойкаи Альфа ҷойгир аст. бино худаш аз ду ошшона иборат аст. хона дорои санузел ва канализатсияи алоҳида мебошад. оби доимӣ дорад. савдоам мешавад. харидори аниқ занг зад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, бывши Регар, духонага квартира мебошад. дар ҳафтум ошшона бинои новостройка бо масоҳати 54 метри квадратӣ. нархаш 135 000 сомонӣ. соҳибаш мегӯяд ки срочно пул дар корай ва хона бе ремонт мебошад. коробка, худи дом, лифт дорад. аз 33-юм микрорайони шаҳри Душанбе бисёр хоҳиш карданд. ҳамхаша мегӯем ки 33-юм микрорайон ҷои хубай барои ҳамаи нархи хонаҳо дар ин территория камтар баландтаракай. ина мисол як хонага квартира дар 4-ум ошшона бинои советӣ бо масоҳати 38 метри квадратӣ мебошад. ремонти нав дорад. худи дом 4 этажа мебошад. назди ҳамин роҳда ҷойгир аст. подвал дорад. наздикии дом да мактаб ҳаста бо детский площадкаам дорад. хулас соҳиби хона мегӯяд ки медураю зиндагӣ мекунӣ. нархаш 299 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана, 4 дар хона, 9 сотик замин. нархаш 110 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp дорад. метавонед аз номи канали Dom TJ гап занед. насиб савдоям мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷоимӣ, Кӯйбешда, деҳаи Энглис, 9 сотик замин мебошад. 2 дар хона, 1 калидор, 1 баня. нархуш бо маслиҳатай занг зада пурсед. варианти алишам дорад. марҳамат. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 10 сотик замин мебошад. гирдаш маҳкамай бо 2 хонаи времанка дорад. гараж, шипон, об, свет 100%. дар ноҳияи Сино қарор дорад. кӯчаи Лучоби Поён рӯ ба рӯи масҷиди Нав дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp дорад. нархи ишам бо маслиҳатай. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, 16 сотик замин мебошад. 8 сотикаш боғай, 4 дар хона дорад. дарунда баня ҳам дорад. нархаш 155 000 сомонӣ. алишам мешавад.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай. ватсапам дорам, барои мин ба ҳазур метонен нависен, вариантатона пешниҳод кунед. ва охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон қарор аст дар маркази ноҳияи рӯдакӣ, яъне Ленский район, дар кӯчаи Ҷавонон 10 сотик замин мебошад. Ба гуфти соҳиби хона дар ҳамин территория 1 сотик замин камаш $4000 мансард, якум этаж ва подвал дорад. ҳамагӣ 12 комната дора, бо отдельна меҳмонхона дора, навес, чойлубам дора, бо канализатсия дора, ҷубори об ба ҳавлиш мегзара, оби нӯшиданирам дора. боз дар бараш 2 хонаи времянка дора. хона дар суми калон расол кардагианд. барои ҳамин 1 миллиони тоҷикӣ гуфтестанд. агар харидори алик боша, марҳамат занг зана, аз номи канали Dom TJ гав занен, арзонам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсапам доранд. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид. барори кор шумода.